бахшида ба ҳар як духтаракое ки ғарибам. Ай история пашкаи хидмат. Кудак будем подарав сатани хона мудар шид, калон шид ойладор шид, лек ҷудои шавҳар шид. Кудаки майда да хона а пишти ҷои кор шид, лекаи кори зиёда оли ки камбезор шид. Миёна сахт бастатан дод интихоби тақдир да модарҷон дуо бите гуфт духтараки муҳоҷир та аэропорт ман када намешидо бидидаю чама гуфт па шумо месапорам нигоҳ кунен духтарчама ҳавопаймо ҳаво рафт уже мо ба ҷо шид духтарча шайрон шида пирси то чаҷонам куҷо шид бибиш фиреб кадесай ҳозио чачавмия шав шид кудак гирия дора бигер но чаҷон ма бия сусок мекатили ҳама дида кудака гирия оша ашки модари ғарибуш мерех болои суратош да ҳар гоҳео ча мегуфтан кудакой гирда атрофуши бибишо ча мегуфто ки бишкана химориши тақдири ҳаром бозӣ кад ба ҳаёти кудаке ки ай падар ҷудо шида неки намон муддате модар бига оча бига очаҷон бига ба очаш лоиқ надида рӯзро илаҷон бига модар дига тоқат накард ба дурии фарзандаш роҳ сӯи хона гирифтак ба сӯи ҷигарбандаш гуфт билет мегирам мерам бля неки тақдира би бемории сироятира маҳкам карантин бо гиряй дару хир оби дида бари руда карантинама маҳкам кора бор ҳама мурда эса тарси ҷониста гишнагӣ ҳар рӯз азоба диҷада ковид-19 барои ғарибора қасоба ҳар рӯз тарси ҷон доштак ларза мегирифт почаша ай худо хоҳиш дошт як бори дига бина очаша бибина духтарчаша оғӯш кунаш ба ханда занҷири мулки ғариба ай почашка наканда муроҷиат ба ҳар як духтаракой ки ғарибан чӣ хе калон шидани кудакошона надидан мо мефаҳмем дардто надонен шумо тоқат нестен медонам шумо маҷбурен ки дар мулки ғариб бесен ӯ маҷбурай кор куна барои саломати фарзандаш рӯзои сарда ғавз боша либоси тани ҷигарбандаш ӯ маҷбурай кор куна обод куна хонава дараш ки фардо гузаронда тона туи писар ё духтараш ки дунё ба ҳар яки мора фақат аст имтиҳон так што сабр кунамаш меша хоҳари мусалмон фақат да ёди худо бош саракта хам ки кор када ҳар як намозат барои фарзанда як рафт дуо ка на ҳеҷ чиз заркораи уда на ин ки бозичайта на тупи на велика на ҳар як мошинчайта наметона гира бидон ҷои мери модара меган куфандам накуне сӯзиши модар дигарай